салому дуруд ба мухлисони беҳтарин дастаи дунё. Дар бошгоҳ оиди трансфери Дани Алвес шубҳа доранд. Хави Жерар Пикеро аз иштирок дар ток-шоуҳо манъ кардааст. маоши Усман Дембеле дар шартномааш аз шумори бозиаш вобаста мешавад. баъди сармураббии Барса шудани Хави, Лионел Месси ба Барселона бармегардад. ҳама ин хабарҳо дар барномаи имрӯза. дӯстон, дина ман бисёр ноид кардам ки шумо видеои маро қадрдонӣ намекунед, яъне лайк намегузоред. дастгириятон кам аст, аммо шумо нишон додед ки ман ноҳаққам ва дар видеои гузашта аз 1000 лайк зиёд ҷамъ шуд. бовар кунед, лайк ягон нақшро бозӣ намекунад, танҳо онро нишон медиҳад ки чӣ қадар шумо меҳнатҳои маро қадрдонӣ мекунед. ҳазор раҳмат. ҳамин феълатонро напарфта дар ҳар як видео лайк гузоред. лайк безор шудем. дар ягон ҷо поза ёнбоша гиред ки давомаш мошни мегузарад. футболи дастаҳоӣ ба истироҳат меравад, вале рақобатҳои мунтахабҳо намегузоранд ки мо бе футбол дилгир шавем. италия дар майдони худ швейтсарияро қабул мекунад. англия низ мехоҳад мухлисони худро бо ғалаба дар майдони худ шод гардонад. бо 1х метавонед тамошои рақобатҳоро боз ҳам ҷолибтар кунед. регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди барстратежӣ. ҳамаи маълумотот дар комментария. ба ҳама муваффақият. дар Барселона оиди баргаштани муҳофизатгари собиқашон Дани Алвес ба як хулоса наомаданд. пештар хабар медоданд ки Дани Алвес изҳор намудааст ки мехоҳад ба Барселона баргардад, вале дар бошгоҳ бештар ба он такя доранд ки аз баргардонидани ӯ даст кашанд, зеро муҳофизатгар ҳоло 38 сола аст ва Барселона мехоҳад бозингаронеро ба даст оварад ки ба муҳлатҳои тӯлонӣ дастаро кӯмак карда тавонанд. охирин дастаи Дани Алвес Сан-Паулу маҳсуб мешавад ки ӯро моҳи сентябри соли ҷорӣ тарк карда буд. Дани Алвес ба бобои ғулом дар як парта мешитанд. барои ҳамин ба бобои ғулом гуфтанд дар кор ки Алвесро фаҳмонад ки хатти дифои Барселонаро бо тиёқ муҳофизат карда намешавад. баргаштани ӯ ҳамчун бозингари захиравӣ ҳатто хандаовар аст, аммо барои рӯҳияи муҳофизатгаронро баланд кардан ва ба онҳо аз таҷрибаи худ машвара додан бисёр хуб мешуд. вале барои ин ҳам мо Карлос Пиол дорем. Алвес айни замон барои мо лозим нест ва ман бо ин тасмими Барселона мувофиқам. сармураббии тоза интихоби Барселона Хави ба муҳофизатгари даста Жерар Пике ки аз ҷароҳати мушакҳояш муолиҷа мегирад ҳушдор додааст ки аз иштирок дар ток-шоуҳои испанӣ худдорӣ намуда бештар фикру хаёлашро дар футбол равон кунад. тибқи хабарҳои охир Хави тамоми бозингарони Барселонаро даъват намудааст ки аз иштирок дар чорабиниҳое ки ба футбол алоқаманд нестанд даст кашанд. ба фикрам баъди ҳушдори Хави Пике сахт ғамгин шуд, вале Шакира дар ёдаш овард ки ба наздикӣ Жерар президенти Барселона мегардад ва метавонад ки қасдашро гирифта Хавиро аз иштирок дар чорабиниҳо маҳрум созад. замоне Пике Дембелеро танқид карда буд ки ӯ бояд 24 соат дар фикри футбол бошад ва дар ҷавоби Пике Пуёл гуфта буд ки ту худат аз кай боз ислоҳ шудаӣ. Хави аз рӯзи аввал яке аз лидерони дастаро ҳушдор дод ва ин барои дигар бозингарони ҷавон дарси ибрат мегардад. қадами хуб барои сиёсатро аз аввал шинондаанд. Барселона барои Усман Дембеле шартномае тайёр дорад ки аз назари молиявӣ ҳам ба Дембеле муфид бошад, ҳам ба Барселона. эҳтимолан мувофиқи шартномаи нав маоши Дембеле ихтисор мегардад ва пули ихтисоршударо ба мукофотпулӣ барои дақиқаҳои дар майдон бозӣ кардааш иваз менамоянд. агар ҳамаи мукофотпулиҳои дар шартнома қайд гарда фаъол гарданд, Дембеле аз шартномаи ҳозирааш дида зиёдтар маош хоҳад гирифт. дар мавсими имсола Дембеле дар ягон бозӣ пурра иштирок накардааст бо сабаби ҷароҳатҳои пай дар пай бардоштанаш. бисёр идея олӣ, агар онро дар ҳақиқат амалӣ гардонанд, яъне ки Дембеле агар боз ҷароҳат бардорад ё ки дар формаи варзишиаш набошад, ӯ маоши камтаринро соҳиб мегардад. агар дар бозиҳо иштирок кунаду натиҷаҳои арзанда нишон диҳад, мувофиқи мукофотпулиаш аз маоши ҳозираш дида зиёдтар пул ба даст меорад. бо ин вазъи иқтисодие ки ҳоло Барселона дорад, ин идеяро на танҳо дар Дембеле, балки дар тамоми бозингарони ҳозираи Барселона бояд амалӣ кунанд, зеро бозингарони муфтхӯру маст беҳад бисёр шуда истодааст. вале ин ҷо суол ба миён меояд ки оё Дембеле бо агенташ ба ин пешниҳод розигӣ медиҳанд ё ин ки не. баъди сармураббии Барселона шуданаш Хави ният дорад ки беҳтарин футболбоз дар таърихи Барселона Лионел Мессиро ба даста баргардонад ва бо сабаби муносибатҳои дӯстона доштанаш бо Месси, Хави метавонад ки дар ин кор нақши муҳимро бозад. пештар хабар медоданд ки муносибатҳои Месси бо президенти ҳозираи Барселона Жоан Лапорта бисёр бад шуданд, вале бо омадани Хави ӯ метавонад ки дар соли 2023 ҳамчун агенти озод боз ба Барселона баргардад.
шояд шумо инро афсона фикр кунед, вале ин кор дар ҳақиқат амалӣ шуда метавонад. Аввал ин ки Месси тасдиқ карда буд ки ҳеҷ гоҳ намехост Барселонаро тарк намояд ва ҳатто бо нисфи маошам розӣ буд ки дар Каталония боқӣ монад. Дуюм ин ки ҳоло Месси аз дастаи ҳозираш қаноатманд нест ва дар мавсими имсола ҳоло ягон гол ба дарвозаи рақибон ворид накардааст. Сеюм ин ки Хави дӯсти наздики Месси маҳсуб мешавад ва ҳатто дар 36-солагиашам таҳти роҳбарии Хави ӯ метавонад дар майдон нақши муҳимро бозад. Роналдо ҳам ҳоло 36 сола аст, вале дар ҳар бозӣ гол мезанаду Манчестер Юнайтедро наҷот медиҳад. Магар Месси ин корро карда наметавонад дар ин сину сол. ӯ ҳатто метавонад дар мавқеи плеймейкер бозӣ карда назар ба гол бештар ба партофтои головар такя кунад. Аммо ин гуфтаҳоро танҳо вақт нишон медиҳад. Як варианти зудтар овардани Месси низ вуҷуд дорад, аммо шубҳанок аст ки шайхони араб ба ин кор розӣ мешаванд. Беин ҳам ку дар ПСЖ Месси натиҷаи хуб нишон дода натавонист ва ӯро ройгон ба ПСЖ овардан бо маоши кайҳонӣ. Дар афзанаи трансфери зимистона ба ҷои Холланду, Погба ва дигарон Барселона метавонад томи маблағҳои ҷамъкардаашро бораи харидани Месси сарф кунад, вале ин бояд маблағе бошад ки шайхони араб ӯро рад карда натавонад. Шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? Ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. Ин барои мо хеле муҳим аст. Дар он ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TVро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.